ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров канали Юристи Ҷей. Имрӯз мо яке аз хабарҳои муҳима ба шумо пешкаш мегардонем ки оиди ҳамин мавзӯъ саволҳо бисёр пешкаши мо шудагие, яъне дар бораи кушода шудани парвозҳои мунтазам байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Узбекистон. Чӣ хеле ки мо 10 рӯз пеш як навор пешкаши шумо гардондем ва қайд кардем ки парвозҳои мунтазам барқарор мешаванд байни Тоҷикистон ва Узбекистон, вале мутаассифона дар комментарияҳо мисли ҳар дафъа ҳастанд бефаҳмое ки дашномҳо мекунанд, гапҳои қабеҳ мезананд ки ту дурӯғ мегӯӣ, дигар чизҳо. Як бор дигар хотиррасон карданем бародарои азиз ки мо ҳар чизеро пешкаши шумо мегардонем бе далел, бе асос ӯ чиза пешкаш намегардонем. Ва пеш аз дар бораи Узбекистон фаҳмондан ногуфта намона ки дар бораи Турсия ва Тоҷикистон видео кардагӣ будем ки парвозҳош кушода мешава, аллакай байни Турсия ва Тоҷикистон кушода шудагие ва дар бораи Дубай чӣ хеле ки медонен ҳамчунин кушода шудагие ва боз ҳамчунин дар бораи Хитой ҳам гуфта будем ки кушода мешава байни Хитой ва Ҷумҳурии Тоҷикистон низ кушода шудагие. Ва имрӯз хушбахтона байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Узбекистон парвозҳои мунтазам барқарор шуданд. Яъне аввалин парвоз баъди ӯ қадар баста шудани марзҳо аз рӯзи 28 октябр ба нақша гирифта шудагӣ ҳастад. Ҳар касе ки Ҷумҳурии Тоҷикистонда қарор дорад, шаҳрванди Узбекистон ё ки тоҷикое ки дар Узбекистон қарор доранд, аз 28 октябр метавонанд озодона ба мисли пештара рафту омади худшона шурӯъ бигардонанд. Ва ногуфта намона ки дар тӯли як ҳафта як маротиба парвоз мешавад аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Тошканд ва аз Тошканд ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳри Душанбе. Танҳо дар як ҳафта як маротиба парвоз муқаррар кардагиянд, вале дар иҷа боз гуфтагиянд ки бо сабабҳои и беморӣ паҳн нашава, мақсад пешгирӣ карданаш бояд қонуну қоидаҳои ҳамин бемориро риоя кунанд. Мақсад вақти парвозшон бемор набошанд ё ки маска дошта бошанд ё перчатка дошта бошанд, ҳамаи ҳамин қонуну қоидаҳоро риоя кунанд то ки беморӣ пешгирӣ шава, зиёд нашава. Ва инак айни ҳол боз шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро ки дар комментария ба мо чандин суолҳои дигар пешниҳод кардагӣ буданд ва ҳар касе ки ба саволи худаш ҷавоб намегира узри зиёд мепурсам, чунки аз сабабе ки саволҳои бисёрат саволҳои такрория, ба ҳамин хотир ма намехонам саволҳоро. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай, айноми Юристи Ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунад. Саид навистай: бе гуфтани ту мо медонем, фақат номи Худоро гирифта барои сум гап мезанӣ. Бародари азиз, бе гуфтани ма агар ту ӯ қадар ки саводат кофӣ боша, ӯ қадар маълумот дошта бошӣ, ба аввалаш ки ту канали мара тамошо карданша истифода намебарӣ. Ма баҳри ҳамун нафарое мефаҳмонам, баҳри ҳамун нафарое пешкаш мекунам ки мақсад ниёз доранд ба анамхели консултатсияҳои ҳуқуқӣ ё ба анамхели новостиё. Иҷа ҳастанд бародарое ки моро дастгирӣ мекунанд ва моро тамошо мекунанд. Барномаҳои ма баҳри ҳамвое ва барои ин суханат ки ту мегӯӣ номи Худоро гирифта сум кор мекунӣ, бародари азиз, ҳар коре ки мекунем мақсад аз чорчӯбаи қонунам берун набошад ва аз чорчӯбаи одаму одамгариам берун набошад. Ва ман барои сум мекунам номи Худоро гирифта, бародари азиз, фикр мекунам то вақте ки кати як одам шиштухез нашидӣ дар бораи ӯ гапи ғалат задан, и аз ҷиҳати мардирам нестай ва аз ҷиҳати одамгарирам нест. Мумкин ту мара шум бини, ҳақорат кунӣ, дашном кунӣ, лекин вақте қатима шиштухез мекунӣ, мумкин фикрат алӣ шава. Ба ҳамин хотир ҳаматонда тавсия метавам ки як каса намешиносен, намедонен, қатӣ шиштухез кардагӣ нестен, дар бораи вай андешаҳои бад накунен. Ма дар иҷа танҳо худма дар назар надорам, ҳамаро дар назар дорам.
ҳомидҷон навистай: салом акай Сорбон, дар шабакаҳои иҷтимоӣ навор омадае, ки граница кушода шудае. Ҳамин хабар дуруст аст? Граница байни куҷо кушода шудагие, бародари азиз? Ман ҳамеша агар мефаҳмидам, баъд ба ту мегуфтам ки дуруға ё ки ростай. ғарибача навистай: акай Сорбон, Россия карантини ки накуна, пас чаро раҳоро намекушоянд? Сабабаш дар чист? Илтимос гӯед. бародари азиз, ҷумҳурии Тоҷикистон барои барқарор кардани парвозҳо пешниҳод кардагиаст, вале ҳукумати Федератсияи Россия ҳоло тасдиқ кардагӣ нест, ки кай кушода мекунанд. Амонова навистай: ассалом додарҷон, ман видножительство дорам, Тоҷикистон мерафтаниям, ба наздикӣ билет дорам. Ай Тоҷикистон бо Россия дагашта омада метавонам ё ин ки не? Ҷавоб диҳем. Пешакӣ Раҳмати Калон. Агар муддати бисёр дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор нагирен, албатта ки бозгашт рафта метавонем. суханҳои беҳтарӣ навистай: акай як савол дорам, ҷавобашро деҳ. Пешакӣ Раҳмат. Мегӯянд ки дар Москва праваи тоҷикӣ гирифта мешавад. Свидетельство дорам. Ростай? Мутаассифона гирифта намешавад то ҳолате ки худа дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор надошта бошӣ. Чунки ту дар иҷа мехонӣ, аввалан 40 рӯз мехонӣ мактаби ронандагӣ ва баъдан мерай имтиҳон меспориву права мегирӣ. бародар Алишер навистай: салом бародарон, дар моҳи ноябр чартерни рейс мешида бошад? Бародари азиз, иша танҳо худованд медонад. Мумкин ки дар моҳи ноябр парвозҳо барқарор шаванд ё мумкин боз чартерни шавад. Иш вобаста аз вазъияти ҳамин беморияй. Азизҷон Азизов навистай: ассалому алайкум акай Сорбон, чанд бор навистам, ҷавоб наметӣ. Байни Ӯзбекистон ва Тоҷикистон кушода шуд, ҳоло не бифаҳмон ака, ҷавобша интизорум. Бародари азиз, дар ин бора дар аввали видео мо қайд кардем. Ҳикматуллоҳ Исмонов навистай: салом акай Сорбон, ҳамин оиди аз Тоҷикистон ба Россия рафтан хабар медодем, хела шод мешудем. Пешакӣ ҳазор раҳмат ака. Оиди аз Тоҷикистон ба Россия рафтан, агар гражданство дошта бошӣ метавонӣ, ё ки вид на жительство, ё ки РВП бо тавассути ЗАГС. Ана ҳамин чизоро агар дошта бошӣ, ту метавонӣ ба Россия бирай. Барои ин чизоро доштан вақте ки ту рафтанӣ бошӣ, ба посолствои Федератсияи Россия муроҷиат мекунӣ, ё ки ба сайти госуслуги даромада хата номнавис мекунӣ. бародар Аминҷон навистай: ассалому алайкум бародар, чанд кило бошӣ ки хизматат намебаранд? ҳамира ку як мефаҳмондӣ. мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, агар мард ами шаҳрванд аз 48 кило поён боша, аллакай вая ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. яъне ки агар аз 48 кило боло боша, дар ин ҳолат вай роҳхат меёбад барои ба хизмат даъват кардан. Мусулмон навистай: канали Мусулмон ТВ-да обуна шавед. марҳамат бародарои азиз, бидрои канали инаи бародарда обуна бошед. Моск навистай: иншааллоҳ дигар карантин намешавад. морам дуо мекунем ки худованд беморӣ гум шава ва вазъият хуб шававу карантин дар ҳеҷ куҷо нашавад. чунки карантин шудан ба зиндагии баъзе одамҳо душворӣ меёрад ба сабаби бекор монданашон, бефаъолият монданашон. ба ҳамин хотир карантин нашава хубтарай. барои карантин нашидан бояд ҳар яки мо шумо дар ин хели вазъияти беморӣ саломатии худмона риоя кунем ва ҳар чизе ки ҳукумат пешкаш мекунад дар вобасти ҳамин беморӣ, мо уро бояд риоя кунем. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар бошад, дар комментария саволотонро нависен ва дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. аллоҳ ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.